ассалому алайкум духтарако, ҳама каса хубе назен. Духтаро комбахтои фасони ҳазорсумаи дубайст ки ҳам комбах, ҳам балхои алманал бе чихол мепӯшен. Духтаро кабути осмонӣ, сабзи вай тёмни талха барг меган. Нигоҳ кунед чӣ хушрӯ. Нархошон 1000 сомон, 3 метрш 1000 сомон. Ранги фиолетови. Каседа доставка дар кораи марҳамат, сабзи закия. Доставка ҳам ба шаҳрои Россия, ҳам дохили Тоҷикистон дорем. духтарои хушрӯи ман, хоҳиш мекунам фақат борои мо доставка қатъия. Нашоти доставка метавонед дар WhatsApp мо нависен. духтаро ба хотири торик буда ман телефон аз пичкаша гирён кардам. Камтар светош рости гап. Қариб ки свети худаш наомадест. Не. Дар асл ами фиолетови ҳамияй. Кам тарак чомни может боша. Ина сиёҳош, ина духтаро малина цвет. Ҳам хушрӯ 3 метрш 1000 сомон. Иша ғалтондем соҳибиш ба хелон пайдо шуд харидорш. Диден чӣ хушрӯ. Як баҳоз як вибри дига урам нишон метиҳам тонам. Ира овезонаш дар ҷай. Овезонаи. Ҳадорадам дига. Аҳа, фаҳмо, тамом. Ина духтаро я вибри дига 1200 сомон. И варианто кабути электрик дора духтаро бисёр кабути электрико мепрезда. Ина мувофиқ талаби шумо духтаро. Ини ранго иром борои наван духтаро то анаи бардовира 1200 сомон. И варианто аввалина вариантомон 1000 сомони. Аҷоибот хушрӯ. Ба духтарако вариантои барг ҳаста. нигоҳ кунед. Ина алманали тоза намерӯштаги ягон чӣ намешавад. Бирӯза и цвет чай фиолетови тёмни мешад. Фиолетови равшан 3 метр иш 1200 сомон духтаро. Каса доставка дар кораи марҳамат. рақамои мо дар экран. маълумоти бештарро низ аз WhatsApp мегиред духтаро. Ин иша духтаро я бурга мехостам маърифӣ кунам. металликои тоза ҳай ҳам хушрӯи таги анамин ки хеле ростигап айдур слишком хеле блескои хушрӯи бад метия. ина каса доставка дар кораи нашоти доставка метавонед дар WhatsApp мо нависед.